бонки осиёи рушд мегӯяд рушди иқтисодии тоҷикистон имсол бархилофи пешбиниҳои қаблӣ 6% ташкил медиҳад, ки дар муқоиса ба солҳои қаблӣ камтар аст. айни замон ба гуфтаи ин муассисаи молӣ, ки барои ислоҳоти иқтисодӣ ва ҳам бунёди роҳу иншооти дигар ба Тоҷикистон кӯмак мекунад, мумкин аст рушди иқтисодии кишвар соли 2019 сурати бештар бигирад. дар арзёбии тозаи бонки осиёи рушд аз вазъи иқтисодии кишварҳои минтақа омадааст, ки бад шудани вазъи бонкҳои бузург аз ҷумла Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк ба вазъи кишвар бетаъсир намонд. ҳар ду бонк бо вуҷуди $100 миллион кӯмаки давлатӣ ҳанӯз ҳам ба худ наомаданд ва қарори ниҳоӣ дар бораи сарнавишти онҳо қабул нашудааст. ба навиштаи мутахассисони бонк, маҳз низоми заифи молӣ ва заъфи бонкҳо дар таъмини иқтисод бо сармояи лозим сабаби суст шудани рушди иқтисодии Тоҷикистон аст. Прадип Шривастава, намояндаи доимии бонки осиёи рушд, дар душанбе рӯзи 12 апрел дар шарҳи нуқтаҳои ин арзёбӣ гуфт, мақомоти Тоҷикистон бояд барои ривоҷу равнақ ёфтани бахши хусусӣ саъй кунанд, ки як ҷузъи калидии иқтисоди ҳар кишвар аст. ӯ афзуд, бо беҳбуд ёфтани нишондодҳои тиҷоратии Тоҷикистон майли сармоягузорони хориҷӣ барои сармоягузорӣ ба кишвар меафзояд. фазои сармоягузорӣ дар кишвар бисёр вақт танқид мешавад. расмиёти зиёд, молиёт, бахусус ришвахорӣ ва тамаҷҷӯҳи аз соҳибкорон ва сармоягузорон аз монеаҳои аслие номида мешаванд, ки сармоягузорони эҳтимолиро аз омадан ба Тоҷикистон метарсонанд. дар арзёбии бонки осиёи рушд, талошҳои давлати Тоҷикистон барои таъсиси ҷойи кор танқид шудааст. дар он омадааст, ки бо вуҷуди рушди иқтисодӣ бештар аз 7% аз соли 1997 то соли 2016 дар кишвар теъдоди кофии ҷойҳои корӣ офарида нашудааст. дар ин муддат теъдоди мардуми қобили кор 3% зиёд шудааст, аммо теъдоди ҷойҳои корӣ ба 1% ҳам нарасидааст. худи мақомоти Тоҷикистон ҳам соли гузашта дар як гузориши Вазорати иқтисод эътироф карданд, ки дар чанд соли оянда бояд тақрибан 700,000 ҷойи кори нав биёфаранд, то лашкари азими афзояндаи ҷавононро бо кор таъмин кунанд. айни замон коршиносони дохилӣ мегӯянд, арзёбиҳои муассисаҳои байналмилалӣ аз пешбиниҳои ҳукумат фарқи зиёд доранд ва на ҳамеша дурустиашон собит мешавад.